Салом алейкум, хоҳаро ва бародаро. На бисёр савол додан, гуфтанд, эстар маҳкам шид ё не, чӣ гап шид, я видео кун. Хеле бисёр навистанд. Бародаро, одамое ки сум снимать карда буданд, ҳамин, короче, мошенникҳо бисёр шидагиянд, суморо возврат карданд данный время. Ина $10, $10, $78 снимать, обратно снимать карданд. Ина инҷа гуфтагиае ки свяжитесь с менеджером, чтобы представить подтверждение трудовой информация. Мега Чарлезда нависен, мақсад ӯ проверка мекунад, ки аккаунти шумо ҳақиқия ё не. Мошенник ганда бисёр шидагиае, бародаро. Мошенникҳо дуромада чӣ карда истанд, сум кор карда истанд, бо чунч хеле коро карда истанд. Ҳар кас скринҳои ҳархела рӯй мекунад, лайк намемонад заданиёда. Хайна бо ман обратно $132 снимать дамондом. Задачаҳоша буд кардам. Ина гапи чап рафтестай. Star VIP. Ина гӯш кунем, бародаро. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарон, хоҳарони азиз, ба якояки шумо сиҳат, саломатӣ орзуманд ҳастам. Бародару хоҳарони азиз, ҳозир вип бардоштана бас мекунем. Ҳозирам бовар мекунам, ҳозирам сидқан бовар мекунам, ки моя Чарлиз подводить намекунад. Сидқан бовар мекунам, ки компания моя Ҳозир намедонам, кор кардестай ё накардестай, каналам да парфтагиам бидуроем, бинед. Ина динанги снимать кардагии одамо. Ина яташ $2200 снимать кардай. Ина 3:51, 8 май. Ина яташ $694. Ина яташ $100. Ина Чарлиз ина гуфтагия, ки не переживать, сегодня будет. Сегодня приедет. Деньги мегзара гуфтагиай. Мақсад, бародаро, касоне ки вип харидагиянд, инам хеле корро бояд бикунед шумо. Инам хеле текст создавать мекунед, моя имя да ҷои номи худтона менависен, номер эстарда, номере ки ҳамун эстар панҷ рақами охир шайкуб, номери телефонтон регистрация кардаги, ҳамонро менависен, пригласил через ссылкае ки даромадед, номи ҳамонро менависен, бародаро. Чӣ дар роҳӣ мекунед? Ина Чарлиз дар роҳӣ мекунед. Ина Чарлиз дар роҳӣ мекунед, ин ҳоли мебина, ҳамаша қабул мекунад. Чӣ мекунад? Ҳамаша қабул мекунад, баъд аккаунти шуморо подтверждать мекунад, сума спокойно снимать мекунед. Ҳозир, бародаро, мошенник гандаи баъд бисёр шидагиай, компанияда ганда бисёр проблема шидагиай. Барои ҳамун ҳам хеле кардастанд. Як бор полный очистить кардастанд. Боз созиш мекунанд, иншоаллоҳ. Иншоаллоҳ, боз соз мешаванд. Айнақа гап. Саломат бошен, сарбаланд бошен. Боз связь даем. Чизе нависен, подписаться ёд набурорем, фаромӯш накунед, лайк амонем, бародарҷоно. Илтимос. Ба ҳамун телеграм канал да дуроен, подписаться кунед. Касе вип хариданӣ нависа, бо гап мезанем, чахчах мекунем, мефаҳмонам ҳамаш.